дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба президенти амрико Дональд Трамп барқия фиристоданд. мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо халилзод аз ҳамкорӣ то музокироти сулҳи байни афғонӣ. вазорати тандурустии исроил расман хабари табобати Рустами Эмомалӣ аз саратонро рад кард. интиқоли пул аз Русия ба Тоҷикистон дар замони пандемия 15% коҳиш ёфтааст. оё мавҷи дуюми коронавирус вуҷуд дорад? посухи Анишенко. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Тамоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон дар робита ба мубтало шудани президенти амрико бо ҳамсараш ба маризии коронавирус барқия ирсол намуданд. сарвари давлат дастгирии дӯстона ва холисонаи худро ба президенти амрико ва ҳамсари ӯ изҳор доштанд. пешвои миллат ба Дональд Трамп ва бонуи аввал шифои комилу оҷил, рӯҳии қавӣ ва саломатии бардавомро таманно намуданд. тоҷикистон мавқеи ҳукумати Афғонистонро дар таъмини амният ва сулҳу субут дар кишвар ҷонибдорӣ менамояд, гуфтанд пешвои миллат дар идомаи суҳбат ва таъкид карданд, ки дар ин замина аз музокироти байни афғоние ки ба ин манзур сурат мегирад истиқбол менамояд. роҳбари давлат бо намояндаи махсуси амрико оид ба мусолиҳа дар Афғонистон Залмаи Халилзод, ки бо боздиди корӣ аз Тоҷикистон дар Душанбе қарор дорад, мулоқот баргузор карданд. тибқи иттилои дафтари матбуотии президент дар рафти мулоқот доир ба ҷанбҳои гуногуни вазъи имрӯза дар Афғонистон, ба хусус раванди музокироти сулҳи байни афғонӣ, ҳамчунин масъалаҳои мубрами минтақавию глобалӣ суҳбати пурмуҳтаво сурат гирифт. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин атрофи аҳамияти пайгирии минбаъдаи масъалаҳои вобаста ба рушду тавсеаи ҳамкориҳои миёни Тоҷикистон ва Штатҳои Муттаҳидаи Амрико мубодилаи афкор анҷом доданд. гуфта мешавад, мавзӯоти дигаре ки зимни оғози музокироти сулҳи байни афғонӣ дар меҳвари мулоқот қарор доштанд, ин вазъи имрӯзаи амниятии Афғонистону минтақа мебошад. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон расман маълумоти вазорати тандурустии Исроил бобати гӯё муолиҷа гирифтани раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар Herzliya Medical Center аз маризии саратонро нашр намуд. ба иттилои манбаъ, сафорати Тоҷикистон дар Тошканд аз ҳамтоёни исроили худ дар ин кишвар дурустии ин хабарро талаб намуданд. зимнан дипломатҳои исроилӣ иттилоъ доданд, ки вазорати тандурустии Исроил расман ин хабари дурӯғи маҳз гуфта аз полиси кишвар ва шабакаи иттилоотии Твиттер талаб намудааст, ки пайдоиш ва манбаи хабари мазкурро оҷилан муайян кунанд. гузашта аз ин мудири беморисони Herzliya Medical Center Дани Энгел дар робита ба ин қазия изҳор доштааст, ки хабари мазкур аз номи ӯ дар Твиттер нашр намуданд. вазорати тандурустии Исроил таъкид кардааст, ки ҳаргиз чунин хабареро нашр накардааст ва ҳисобе ки дар Твиттер ба номи ӯ буда хабари мазкур дар он гузошта шудааст, дар асл аз ӯ нест ва қалбакист. дар гузориши Бонки Аврупои таҷдид ва рушд омадааст, ки ба иқтисоди Тоҷикистон дар давраи пандемияи коронавирус маҳдудияти ҳамлу нақди нақлиётӣ бо шарикони тиҷорӣ ва маҳдудият дастрасӣ ба бозори кории Русия таъсир расонид. бо назардошти гузориши Бонки Аврупои таҷдид ва рушд, ба далели дер омадани коронавирус ба Тоҷикистон мақомот чораҳои нисбатан сабуки ҷилавгириро ҷорӣ карданд. дар ин гузориш таъкид шудааст, ки маҳдудиятҳо дар Тоҷикистон нисбат ба дигар ҷумҳуриҳои минтақаи Осиёи марказӣ хеле дертар қабул шуданд. воридоти байналмилалӣ дар нимсолаи аввали соли 2020 ду маротиба кам шуда, интиқоли пул аз Русия бошад тақрибан 15% коҳиш ёфт, ки ин ба истеъмол, ҳаҷми воридот ва даромади андоз таъсири манфӣ расонидааст, омадааст дар гузориш. тибқи гуфтаи академики Академияи илмҳои Русия Геннадий Анишенко, дар эпидемиология мавҷҳо вуҷуд надорад, аммо раванди эпидемия ва сатҳи беморӣ мавҷуд аст. дар эпидемиология чунин фаҳмиши мисли мавҷ нест, мегӯяд эпидемиолог, академики Академияи илмҳои Русия, муовини якуми раиси Кумитаи Думаи Давлатии Федератсияи Русия оид ба маориф ва илм Геннадий Анишенко.
من کارشناسی بهره‌نوردی نیستم، از این روی موج را نمیفهمم. در اپیدمیولوژی چنین فهمیشه مثل موج نیست، اما روند اپیدمیا و سطح بیماری وجود دارد. به همه ما لازم است که وضع را هوشیارانه بررسی کنیم و با تدبیرهای مقرر شده مناسبت مسئولیت شناسی کنیم. واسطه‌های محافظتی شخصی و گیگینه را رعایت کرده در صورت پیدا شدن علامت‌ها از قبیل تب، سلفه و دیگر نشانه‌ها سری وقت به دکتر مراجعت کنیم، گفت انیشنکو. با گفته او در هر عائله نمایندگان نسل کلانسال هستند که به خاطر آنها چراهای بی‌خطری اندیشیده می‌شوند. شنوندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی خبر به پایان میرسد. برای هر یک شما تنصیحاتی و نکنامی را خواهانیم. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش. بانک ملی تاجیکستان ارزش سامانی را نسبت به اسعار خارجی برای امروز سنه 5 اکتبر سال 2020 چنین معین کرده است. $1 آمریکایی 10 سامانی 32 تا 10 سامانی 33 درم. 1 یورو از 12 سامانی 11 درم تا 12 سامانی 30 درم. 10 روبل روسی از 1 سامانی 37 درم تا 1 سامانی 39 درم. موافق اطلاع آب و هوا سنجان امروز سنه 5 اکتبر سال 2020 هوا در شهر پنجکین آفتابی پیشگویی کرده می شود. هوا روزانه 15-18 درجه و شبانه 13-15 درجه گرم می شود.